Мусалмон Холов ки мақомот вайро яке аз роҳбарони гурӯҳи қочоқбарони маводи мухаддир меноманд ба 18 соли зиндон маҳкум шудааст. Додгоҳ ҳукми худ дар нисбати Холов ва 3 тан аз ҳамроҳонашро авохири ҳафтаи гузашта содир кардааст. Дар баробари Мусалмон Холов бо 3 нафар аз сокинони ноҳияи Ёвон дар ин парванда ҳукми зиндон гирифтанд. ҳоло ҳукми додгоҳ ба ҳолати иҷро надаромадааст ва маҳкумшудаҳо ҳақ доранд ки аз болои он шикоят баранд, аммо дар додгоҳ аз ирояи ҷузъиёти бештар худдорӣ карданд. мақомот ин афродро узви гурӯҳи 9 нафарии қочоқчии маводи мухаддир медонанд ки бори сиёҳро аз қаламрави Афғонистон тавассути Тоҷикистон то ба Русия мерасонд. Алишер Мавлонзода, додраси додгоҳи ноҳияи Фирдавсии пойтахт, баъди баррасии парванда ва пурсиши ҷонибҳо рӯзи 21 феврал ҳукми 4 узви ин гурӯҳро ки ҳамагӣ сокинони ноҳияи Ёвон буданд эълон кард. Ин афрод мутаносибан аз 15 то 18 соли маҳкум ба зиндон шуданд ва дар маъбаси низомаш пурзур адои ҷазо хоҳанд кард. Ба гуфтаи наздикони Мусалмон Холов, дар баробари ӯ боз Диловар Гулмирзоев бо тахаллуси Зоирча, Далер Гулмирзоев ва Фарҳод Шукуров дар курсии айбдорӣ нишаста буданд. Мусалмон Холов ки аз вай раҳбари гурӯҳи ҷиноии фаромилӣ ном бурда мешавад, дар пайи амалиёти силсилавии муштараки кормандони мақомоти тоҷик ва рус дар ноҳияи Ёвон боздошт шудааст. Амалиёти боздошти ин гурӯҳ аввали соли гузашта шурӯъ шуда буд ва аъзоёни ин гурӯҳи 9 нафара дар Тоҷикистон ва Русия давоми соли 2017 пайҳам боздошт гардиданд. Муртазо Ҳайдарзода, муовини раиси эҷонсии зидди маводи мухаддир, ахиран дар як нишасти хабарӣ гуфта буд ки сари калобаи ҷиноят моҳи январи соли гузашта дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия зимни фурӯши ҳудуди 5 килограмм ҳероин боз шуд ва баъди ин дар давоми як соли гузашта 6 шаҳрванди Тоҷикистон ва 3 табаи Русия ба иттиҳоми узвият дар ин гурӯҳи ҷиноятпеша боздошт шуданд. Ба гуфтаи масъулини эҷонсии зидди маводи мухаддир, дар 2 соли ахир 163 нафар асосан сокинони ҷавони ноҳияи Ёвон дар ҳудуди Русия бо ҷурми хариду фурӯши маводи мухаддир боздошт шуданд ки маҳз бо раҳнамоии Мусалмон Холов даст ба ин кор заданд. Дар умум аз Тоҷикистон дар ин сол 250 нафар бо ин ҷурм дар Русия айбдор гардиданд.